ҳарчанд дастаи мунтахаби урдун дар сафар бозӣ мекунад, вале даста хеле шанси бештар дорад, чунки ду бозие ки қаблан анҷом дод, бозиҳои хеле ҳам гӯем ки пурқувват буданд ва даста хеле тими пурқувват аст, вале фикр мекунам ки нафари 12-уме ки тими миллии мунтахаби моро дастгирӣ мекунанд, ин мухлисон ба дастаи мо кӯмак мерасонанд ва умед дорем ки тими мунтахаби Тоҷикистон дар ин вохӯриҳо ба муваффақият ноил шавад. Шанси ҳар команда баробар аст. Тоҷикистон дар майдони худаш бояд ғолиб шавад. Барое ки вай мизбон аст. Бояд ғолиб бояд ба дастаи ёрдам. Шанс Тоҷикистон бисёра, урдунам мебарам. урдун хеле командаи боқувват аст. Мо ҳам ҷавонони тоҷик, футболистони тоҷик худро пас нагирифта, аз онҳо ҳам боқувваттар ҳастем. Боқувват бозӣ мекунем. Тоҷикистони мо давлат хеле бақувват шуда. Мо боварӣ дорем ки тоҷикони мо ҷавонмардони мо хеле ҷавонои бақувват шуда. Давлати урдун дар футбол шояд мағлуб кунанд, бубаранд, ягон ҷои чиза бигиранд, дар дигар бозиҳо шояд иштирок кунанд. Ина муваффақият аст. мо билет харидем барои ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар давлат футбол бозӣ дорад. Мо медонем ки истиқлол дар дигар давлат бурид. Бовар дорем ки Тоҷикистон ҳам мебурад.